Салом дӯстон, боз як бозии нави дигар барои пулкоркунӣ дар телефон. Ссилка барои скачат кардани бозӣ дар поёни видео мешавад. Ва барои бозимон сар шавад, плеера интихоб мекунем. Агар бозимон сар шуда, аз тарафи дасти чап таймерро нишон дӯзсаи 30 сония вақт дорем ва ҳаракат менакунем тӯбчаҳо бисёр ғалата. Ва аз тарафи дасти рост боша балансмонро нишон дага, ки пули ҳақиқие. Ва дар экран зер мекунем, тӯбчаҳо меғалтанд. Мо бояд ки ҳамин тӯбчаҳои якрангара якҷоя кунем. Ва мо ҳамин хел бозӣ кардан мегирем ва чанд ҳаракат мекунем, тез-тез дар экран зер мекунем, тӯбчаҳо ғалтидан мегирад. Чанд қадаре ки бисёр тӯбча ҷамъ кардем, ҳамон қадар бисёртар кор мекунем. Ва вақте вақтмон буд мешавад, мо дар реклама нишон метавад. Рекламаро сраза маҳкам мекунем, 5 сония ждат мекунем. Аз тарафи дасти рост крестика зер мекунем ва рекламамон маҳкам мешавад. Барои пулмона гирифтан аз тарафи дасти рост шот нависага, ҳаминҷа ҳамин рости шота дар экран чанд бор зер кардан мегирем, то кашлок пайдо шиданад. Ва кашлокмон пайдо мешавад, минимал каш боша 6000 тангаш, 6000 тангаш 15 рубла. Пуломонро метавонем дар кашлоки Payer ва Yumani бигирем. Ва ҷое ки Payer Yumani нависага, ҳаминҷа мо рақами кашлоки Payer ёки Yumaniро дар кадом кашлоке ки гирифтанием менависем, галочкаи сабзро интихоб мекунем ва пул дар баланси мо мегузарад. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.